салом дӯстон, мо аллакай курсҳои омӯзишии худро тариқи онлайн бо барномаи Zoom оғоз кардем. Дарсҳо чӣ хел мегузаранд ва чӣ хел номнавис кунем? Биёед истифодаи барномаро якҷоя дида мебароем. барои иштирок дар дарсҳо тариқи онлайн ба шумо интернети баландсуръат, телефони мобилӣ ё компютер ва ду барнома лозим аст. Яке Telegram, ки дар он маводҳои дарсӣ, саволҳои иловагӣ, аудиомаводҳо, видеомаводҳо, тестҳо ва ғайраҳо гузошта мешавад ва дигараш Zoom, ки тавассути он мо новобаста худи дарсҳоро якҷоя мегузарем. аввал шумо бояд аз Play Market ҳар дуи барномаҳоро боргирӣ намоед. баъдан ба тавассути линки махсус ки ба шумо аллакай дар Instagram дастрас аст, даромада формаи ба қайдгириро пур мекунед. яъне ному насаб, шаҳр, сину сол, гурӯҳе ки мехоҳед таҳсил кунед дар он, суроғаи электронӣ, рақами телефон ва саволҳои иловагӣ агар дошта бошед пешниҳод карда тугмачаи «Отправить»ро зер мекунед. барои шумо чунин паёмак мебарояд: Thanks for submitting your contact info. баъд аз он ба барномаи Telegram ворид шуда дар ҷои ҷустуҷӯ JSang менависем то ин ки канали моро дар Telegram пайдо кунед. ба канал ворид шуда онро пайгирӣ мекунем ва чӣ хеле ки мебинед аллакай дар он ҷо линки пайвастшавӣ ба дарс равон карда шудааст. ба линк ворид мешавем ва ҳангоми пешниҳоди барнома тугмачаи Zoom-ро зер мекунем. пеш аз пайваст шудан ба дарс бори дигар номи худро бо ҳарфҳои лотинӣ менависем ва шумо аллакай бо муаллим дар дохили синфхона ҳастед. дар дохили барнома якчанд функсияе лозима аст. масалан шумо метавонед садои микрофони худро фаъол ё хомӯш кунед. дигар ин ки барнома дар умум ҳамчун синфхонаи виртуалӣ мебошад, яъне ҳам тахтаи синф аст, ҳам метавонед даст бардореду ба муаллим савол диҳед, чат барои саволу ҷавобҳо ва ғайра. инчунин видеои худро метавонед хомӯш кунед ё ин ки фаъол кунед.